салом дӯстони канали шермардон, ба канали мо хуш омадед. мо кӯшиш мекунем беҳтарин хабарҳоро аз ин мо пешкашатон кунем. барои дастгирии мо дар канал обуна шавед ва дар ҳамин видео лайк монед. ин амали шумо ба мо мотиватсия медиҳад ки беҳтарин хабарҳои навбанавро пешкашатон кунем. варзишгари машҳури тоҷик намояндаи тими Байонов Азам Ғафуров рекорди 13-3 бо азамат бо рекорди 12-2 дар турнири эса во мехӯранд. ин муҳориба 23 декабр дар шаҳри Москва барпо мешавад. макони баргузории турнири ССКА арена мебошад. ҳар ду варзишгари бо таҷриба буда як муҳорибаи бисёр тамошобоб моро интизор аст. Азам Ғафуров бо як сабти видеоӣ аз ҳама мухлисон даъват кард ки барои дастгирӣ ба муҳорибаи ӯ омада мухлисӣ намоянд. дӯстони азиз, агар шумо имконият дошта бошед, ҳатман рафта дастгирӣ намоед ва мо бошем аз ин варзишгари тоҷик як муҳорибаи тамошобобро интизор хоҳем шуд. чун ҳар вақта барои дастгирии варзишгар дар комментария азам ва пешнависед. Салам алейкум, дорогие друзья, земляки, болельщики. Я вас приглашаю 23 декабря на юбилейный турнир ACA. Будет очень жаркие бои. Хочу показать достойный бой. Всех жду. Таджикистан ба пеш. фаридун одилов дирӯз бо гузаштани як сурат дар инстаграмаш фикри худро оиди овозаҳои нисбаташ навист. то ҳол ба саломатии худ аҳамият медодам ва ҳамин тавр низ аҳамият хоҳам дод. сару садоҳое дар интернет паҳн шудаанд. ман ҳам ҳайронам. ҳар он чизе ки рух медиҳад аз он чиз гурехта намешавад ва чун ҳамааш бо розагӣ парвардигор мешавад. дар ин ҷо ҳеҷ касро гунаҳгор намекунам, чун якумин дараҷа худ гунаҳгор ҳастам. аммо як чизро ки чанд бор мефаҳмӣ дар баъзе одамон ҳайрон мешавӣ. ман бо ҳамон нафароне ки фақат як тарафашро гӯш мекунанд ҷавоб медиҳам. онҳо ҳама мегӯянд ӯ худаш гунаҳгор аст, худ ба раис дер кард. раиси якумро атминид карда буданд ва дар раиси дуюм бале мо дер карда будем. аммо дониста монед ки агар дар ин раис ҳам мо успед мекардем, бо якчанд пересадка мерафтем. онҳо мегӯянд ягон намуди нишондиҳандаи тиббӣ барои атменаи бой набуд. аз ҳама саволе ки маро бисёртар азоб медиҳад. маро врач ва намояндаи ҳамин лига нигоҳ карда, врач ба ҳолати ман нигариста худ ҳамин гапро гуфт. касоне ки маро медонанд, онҳо маро мешиносанд ки ман чӣ гуна ҳастам ва ба ҳамааш худо шоҳид аст. ва дар охир гуфтане ҳастам ки бародарҷоно, ҳазор раҳмат ки дастгириамон мекунед. ҳамаатон менависед, дастгирӣ мекунед. ба ҳамаатон раҳмат. мо бошем ба фаридун расонидане ҳастем ки ҳеҷ гоҳ роҳ афтода нашавад, чун паси шеър ҳама вақт гап аст ва мо аз ӯ як муҳорибаи ҷолибро интизор хоҳем шуд. бародарои азиз, дар охири видео либосҳои бо сифати аълоро пешкашатон мекунем ки бо тамоми шаҳрҳои Россия доставкаи бесплатно дорад. метавонед бо боварӣ заказ намоед. азизони дил, ин буд видеои навбатии омода намудаи мо. то ба видеоҳои навбатӣ саломату сарбаланд, комёру комгор бошед. бо шумо будам ман, Давлатмуроди Хоҷаакбарзода. Dehqonning omadi